Видеонаворро сар мекунем, то охир тамошо кунед. Нархи хонаҳо сар мешаванд ай 89 ҳазор сомон. Якум хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ҳамадонӣ. Духонага квартира дар якум ошона қарор дорад. 60 метри квадратӣ. Ремонти хонаҳо миёна. Об, свет дорад. Ҳуҷҷатош 100% аст. Хона дар наздикии мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. Хонаро срочно фурӯхта мешавад. Нархаш 89 ҳазор сомонияи бародаро бо арзон ҳам мешавад. Варианти алишиам ҳастай бародаро. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед, дар видеонавор лайк бигузоред. Як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаи фурӯшӣ мешавад. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ. 2 сотиқ заминай, 3 дар хона, об ва светаш ҳаст. Ҳуҷҷатош 100% аст. Кухни, баня, подвал ҳам дорад. Гирдаш маҳкам аст. Ремонти хонаҳо замонавӣ. Ҳамаи хонаҳо евроремонт. Хона дар наздикии мактаб. Нархаш 400 ҳазор сомонияи бародаро бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 12 микрорайон. Як хонага квартира дар 6 ошона қарор дорад. 42 метри квадратӣ новостройка аст. Хона без ремонт коробка аст. Об, свет дорад. Ҳуҷҷатош 100% аст. Хона дар наздикии мактаб, магазин, садик дар наздикиш аст. Нархаш 175 ҳазор сомонияи бародаро бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, маҳаллаи Зарафшон. Духонага квартира дар 16 ошона қарор дорад. 42 квадрати метр новостройка аст. Хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. Об, свет дорад. Ҳуҷҷатош 100% аст. Ҳамаи хонаҳо евроремонт. Хона дар наздикии мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. Хонаро срочно фурӯхта мешавад. Нархаш 225 ҳазор сомонияи бародаро бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 92 микрорайон. Духонага квартира дар 12 ошона қарор дорад. 79 квадрат метр новостройка аст. Хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. Об, свет дорад. Ҳуҷҷатош 100% аст. Ҳамаи хонаҳо евроремонт. Доми 15 ошонага. Хона дар наздикии мактаб, садик, роҳи калон дар наздикиш аст. Нархаш 706 ҳазор сомонияи бародаро бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Борбад. Сехонага квартира дар 5 ошона қарор дорад. 65 квадрати метр. Ремонти хонаҳо замонавӣ. Об, свет дорад. Ҳуҷҷатош 100% аст. Доми 5 ошонага. Хона дар наздикии мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. Хонаро фавран фурӯхта мешавад. Нархаш 260 ҳазор сомонияи бародаро бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 19 микрорайон, духонага квартира дар якум ошона қарор дорад. 57 квадрати метр новостройка аст. Хонаҳо без ремонт, коробка аст. Об, свет дорад. Ҳуҷҷатош 100% аст. Хона дар наздикӣ мактаб, садик, магазин, роҳи калон дар наздикиш аст. Хонаро срочно фурӯхта мешавад. Нархаш 308 ҳазор сомонияи бародаро бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, духонага квартира дар шашум ошона қарор дорад. 48 квадрати метр новостройка аст. Хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. Об, свет дорад. Ҳуҷҷатош 100% аст. Ҳамаи хонаҳо евроремонт. Хона дар наздикӣ мактаб, бозор, садик, больница дар наздикиш аст. Хонаро бо ҳама чизи чораш фурӯхта мешавад. Нархаш 249 ҳазор сомонияи бародаро бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғонтеппа, сехонага квартира дар панҷум ошона қарор дорад. 48 квадрати метр. Хонаҳо без ремонт, коробка аст. Об, свет дорад. Ҳуҷҷатош 100% аст. Хона дар наздикӣ мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. Нархаш 255 ҳазор сомонияи бародаро бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед.